Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунен, комментариҳои хуб менависен ва ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорум, ҳаматон да ҳурмат, раҳмат бошен, ҳама вақт сарбаланди хонаобод. Дар ин видео мехостем ки саволҳое ки дар видеои пештара менавистен, комментариҳода мақсад мепурсиден, то ҷое ки медонем, то ҷое ки аниқ кардем шумо да маълумот расонем. Ва агар саволҳо боша метавонед ки дар комментарияи ҳамин видео нависен. Худмонам ки надонем, мақсад одамҳое ки мефаҳманд мепурсем, ҷавобша меёбем ва дар видеои оянда пешниҳоди шумо мекунем бигем. Ва пеши комментариҳоро хондан агар 1 дақиқа стоп кунен, подписатся, лайка биҷиқен, мода бисёр дастгирӣ хуб мешавад барои пешравии канал. Ва чун ҳамавақта номерҳоро барои билет мемонам амиҷада ки ай киҷой ба киҷои билет дар кор бошад, баъд дили пур бе ташвиш метавонед ки билетотонро бигиред. Хоб, мехонем саволҳоро. Салому алейкум бародар, да ҳамиҷа ЗАГС мекунанд? Ҳардумон тоҷикистонием, патент дорем. Яъне ки 2 нафар бигем ки гражданин Тоҷикистон дар Россия қарор доранд, мехоҳанд ки ЗАГС кунанд. Алейкум салом бародарҷон, бале метавонем ки ЗАГС кунем, ба посолствои Тоҷикистон муроҷиат мекунем ва ЗАГС мекунанд бе ташвиш. Ассалому алейкум ака, да автобус сум наметем. Камера қати ягон кор карда метавонанд, агар контролёрш нақапа, маълумот дорем. Алейкум салом бародарҷон, ҳозир мақсад қонуни буромадагӣ несте ки ба камера мақсад штраф оформид кунанд. Ба мошин бошем, бале штраф оформид мешавад, вале бигем инсоният, яъне шахсията то худаш имзо намона, штраф дар номаш оформид намешавад. Ва баъдан нафарҳои да гуфтаниҳо дорем ки мақсад дар ҳамин ҳолатҳо рӯбарӯ мешаванд ки аз сабаби бедокументӣ ё ки ягон проблемаи дига мехапанд, отделения мебараншон ва мақсад штраф мекунанд, мегам имзо монен. Агар ягон варианти дигараш бошад, хубтараш имзо намонед. Мақсад ай ҳамин ҳолат баромада шавад, ҳаракат кунем ки имзо намонед. Барои ки ҳамин нафарҳое ки депортатсия мекунанд, бигем қариб 70-80% ай сабаби штраф зиёд доштан депортатсия мекунанд. ҳамин масъалада эҳтиёт бошем, барое ки ҳастанд нафарҳое ки меоянд, документ намекунанд, мераванд, бо мебинанд весчон кушода, бо меоянд мераванд. Вале ҳастанд нафарҳое ки меоянд, документошон 100%, штраф ки зиёд мекунанд, мераванд, весчон маҳкам мешавад. хоб, ассалому алейкум акаҷон, ҳамин одами вид дошта боша поисткаш мебиёя? Алейкум салом бародарҷон, не бе ташвиш, ба дили пур гаштан гиред. яъне ки одамои виддорда поистка намебиёя, бигем хато намекунем. Ассалому алейкум ака, мара видварени кардагиян 1 сол пеш ва аз брашени бигирем бирам Тоҷикистон, проблема намешава? Раҳмат. Алейкум салом акаҷонум, возвращение гирен аэропорти Жуковский билет гирен беҳтарай. Барое ки ай Домодедово ё ки Внуково мақсад дар видеорам тамошо карда бошен, мегем ки баъзе нафарҳоро документ мепурсанд. Яке мақсад документон пурсанд, бо возвращение яке подозрени да ғалтен мақсад отделение баранд, отпечатка гиранд ва бинанд ки видварен дорен, мумкин ай ки через спецприём роӣ кунанд. Барои ҳамин аэропорт Жуковский хати мақсад фарқ надора, возвращение катия ё ки паспорти худтон катия равенам, мақсад ки таможни ай сабаби видварени, ай сабаби депортатсия намегардонад. метавонед ки гузаренам. главни дараҳо рӯ бигем ки документ напурсанд, дигараш да бе ташвиш. Таможни мегардонад нафарҳоеро ки бигем барои баромадан ай Россия запрет мондагиян ё ки қарзи зиёд гирифтагиян ки барои баромадан иҷозат нест ё ки дигараш ҳамун ҳолатда гардондан метавонанд. акай Абдулло, шавҳарам кати кӯдако гражданин, духтарчаам заграни российский дорад, дар ҳамин ҷо таваллуд шуд. агар шавҳарам ба заграни тоҷикӣ билет гираду кӯдакам ба российский чӣ хел мешавад? Мефаҳмондед? Илтимос, ташаккур барои меҳнатотон, барори кор шумода. раҳмат апаҷонум барои суханҳои беҳтарин. ва метавонад ки шавҳартон ба заграни тоҷикӣ ва фарзандтон ба заграни российский билет бигиранд бе ташвиш. дар аэропорт проблема намешавад ва баъд дили пур иншаллоҳ парвоз мекунанд.
ма паспорти русӣ кати омадам якмда ягон кас намепурса ҳечи. Бале комментария барои ҳамон нафарҳои скриншот кардем бигем ки меган гражданиҳоро гардондестиян ё ки айрус омадан наметонанд ё ки баъзеҳош меган то 30 солая баромадан наметонанд. барои ҳамо скриншот кардам ки бе ташвиш бародаро мегем ки ҳар рӯза рафтестиян агар як каси оро гардона моро занг мезана ки бародарҷон билет мунаввазурат ки мақсад ки ҳар рӯза парвоз кардеста ягон гражданин дигарша нагардондеста ба дили пир. хоб ҳамин саволҳо боқӣ паноҳи аллоҳ хитона эҳтиёт кунед ҳаматон миннатдорум бошед.